ба ҳама салом дӯстон, канали SportsTG боз ба алоқа баромад. Видеои пешина дар бораи Месси буд ки легендаҳои футбол дар бораи ӯ чӣ фикр доранд. Акнун имрӯз видеое тайёр кардем ки ҳама мухлисони Роналдо қаноатманд мешаванд. Бозингари португалӣ ким кайҳо худро нишон додааст ва бо ҳар намуд дастҳо ғолиби трофеиҳо шудааст ва дар ҳар як даста лидери он ҷо буд. Имрӯз гап мезанем дар бораи он ки легендаҳои футбол дар бораи Криштиано чӣ мегӯянд. Дӯстон, мехоҳам ҳар рӯз дар ин канал видеои шавқовар барорам. Барои ҳамин мехоҳам шумо моро дастгирӣ кунед. Аз шумо лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Биёд то охири ин моҳ обуначиёни ин каналро ба 20 000 расонем. Ман боварӣ дорам ки аз дасти шумо ин кор меояд. Акнун биёед сайр мекунем. Аввалин дар рӯйхати мо Диего Марадона мебошад. Легендаи аргентинӣ аз Месси ҳаловат мебарад ва пинҳон намекунад ки ӯ яке аз беҳтарин бозингар дар таърихи футбол мебошад. Лекин Диего дар бораи Роналдо чӣ фикр дошта бошад? Мо аргентиниҳо Мессиро дӯст медорем ва ифтихор аз он мекунем ки ӯ Аргентинаро интихоб кард, на ин ки Испанияро. Аммо Роналдо ҳайвони ваҳшӣ аст. Қудрати ӯ маро ба ҳайрат меоварад ва ӯ боз ҷодугар аст. Ӯ гуфта буд ки ба Атлетико 3 гол мезанад ва ба суханони худ истод. Ман ӯро хело ҳурмат мекунам. Ин интервюи Марадона баъди бозӣ бо Атлетико дар Лигаи Чемпионҳо буд ки Роналдо хет-трик карда буд ва ба Юве ёрӣ расонд ки ба даври ниҳоӣ гузарад. Дар видеои пешина мо гуфта будем ки Зидан Мессиро беҳтарин бозингари ҷаҳон мешуморад, лекин вақте ки ӯ тренери Реал шуд, то фикри худро иваз кард. Мутаассифона ба ман бахт нахандид ки бо ӯ бозӣ кунам. Ман пасҳои головар медодам, аммо ба монанди Роналдо ин қадар бисёр гол намезадам. Вай ҳамчун бомбардир таваллуд шудааст. Статистикаи ӯ маро ба ҳайрат меоварад ва ин тааҷҷубовар аст ки ӯ дар майдон чӣ нишон медиҳад ва ин қадар солҳо дар як саф қарор дорад. Ҳамаи мо медонем ки Гвардиола чӣ хел Мессиро дӯст медорад ва албатта ӯ бо Роналдо муносибати махсус дорад. Реал ҳамон даста мемонад, новобаста аз он ки Роналдо дар он ҷо хоҳад буд ё ин ки не. Аммо Криштиано хело бисёр гол мезад, 50-60 гол дар як сезон ва ҳамчунин бисёр пасҳои головар медод ва дар бозиҳои муҳим Реалро ба пеш мебаровард. Вай футболбози бебаҳост ва ҳеҷ кас ӯро иваз карда наметавонад. Ба футболи испанӣ бахт хандид ки дар солҳои тӯлонӣ онҳо ба бозиҳои Месси ва Роналдо менигаристанд. Ин ду футболбоз рейтинги футболи испаниро ба боло бардоштанд. Дӯстон, мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Adin.xbet мебошад. Футболи калон баргашт ва моро имрӯз хело бозиҳои шавқовар интизор аст. алахусус Виллареал Барселона ва Атлетик Реал Мадрид. Имрӯз мумкин қаҳрамони Испания маълум шавад. Барои бозам ҷолибтар гузарондани бозиҳо ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди TouchFood дар аввалин пардохтатон 6500 рубл тӯҳфа гиред. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Мумкин аст ҳама бисёр ки Реалро бад мебинад, танҳо як нафар аст ва ин Жерар Пике мебошад. Рақобати чандин солҳо ва суханони баланд гуфтан дар воситаҳои ахбори оммавӣ метавонем гӯем ки ӯ хетери асосии Реал Мадрид мебошад. Аммо Пике бо Криштиано муносибати махсус дорад. Ба ман писанд омад ки баъди ғолиб баромадани туби тиллоӣ Роналдо ашк резонд. Барои ӯ ин муваффақият дар ҳақиқат маънои зиёд дорад. Ӯ лаҳзаҳои ногоҳоро пайсар кард. Аз ин рӯ вай ҳамин тавр рафтор кард. Ман ҳама вақт дар бораи Криштиано суханони хуб мегӯям, барои он ки ӯ ба ман писанд аст. Ӯ ба ман ёрӣ расонд вақте ки ман ба Манчестер Юнайтед гузаштам. Криштиано бозингари беҳамтост ки ҳамавақт мехоҳад боз беҳтар шавад. Ӯ метавонад ба пои рост, ба пои чап, бо сар, аз пеналти ва аз зарбаи ҷаримавӣ гол занад. Ӯ футболбози идеалӣ аст. аз хейтирон ба мухлисон мегузарем. Аз ҳеҷ кас пинҳоӣ нест ки бозингари бо истеъдоди Аврупо дар кӯдакиаш Криштиано Роналдоро мухлисӣ мекард. Ман плакатҳои ӯро дар утоқи худ овез мекардам. Бале, ин суханони Мбаппе мебошад. Аввалин намунаи ман дар кӯдакӣ ин Зидан буд, баъдан Криштиано Роналдо. ӯ чӣ қадар ғолиб шудааст ва то ҳол мехоҳад ғолиб барояд. Криштиано ягон вақт фурӯ намеравад. Агар дар бораи ӯ ин хел гап занем, то бисёри футболбозон айни ҳол дар формаи бад қарор доранд. Криштиано бозингари идеалист. Дар омади гап, агар хоҳем фаҳмидан Мбаппе аз байни Роналдо ва Месси киро интихоб мекунад, мо видеои алоҳида дорем ки ҳозир дар болои экрани шумо мебарояд ва ҳамчунин дар охири ин видео. Барои ҳамин ҳатман дароед тамошо кунед. Ассистенти беҳтарин дар карьераи Роналдо Бензема мебошад. Дар тӯри 9 соли охир ба ӯ қариб 100 паси головар додааст. Бензема аз дигарон дидан медонад Роналдо дар майдон чӣ хел аст. Бояд чӣ гӯям? Вақте ки ман дар бораи ӯ мешунавам, дар ҳайрат мемонам. Роналдо инсони хуб аст ва ҳамдигарфаҳмии мо дар майдон дар ӯ ровени баланд буд. Криштиано худпараст нест ва ман фахр мекунам ки ассистенти асосии ӯ мебошам. Ман танҳо барои Криштиано бозӣ мекардам ва скрипкаи дуюми ӯ будам. Аз ӯ бисёр чизро омӯхтам ва ӯ беҳтарин футболбозе мебошад ки ман дидам.
аз ҳама бисёр дар бораи Роналдо Алекс Фергюсон метавонад гӯяд, ки ӯ худ Криштианоро ситораи ҷаҳонӣ кард. Биёед суханони асосии онро гӯш мекунем. Роналдо аз ҳама боистеъдодтарин футболбозе буд, ки ман ҳамкорӣ кардам. Бо истеъдоди худ ӯ даҳони ситораҳои Юнайтедро маҳкам кард. Ман бо онҳо хело ҳамкорӣ кардам. Роналдо намунаи олии бозингароне мебошад, ки худро худаш дохтааст. Ман метавонам гӯям, ки Роналдоро ман бузург кардам ва бисёри тренерон дар бораи бозингаронашон ҳамин хел фикр доранд. Аммо ин дигар ҳолат аст. Ман тавонистам бо бозингарони олидараҷа ҳамкорӣ кунам, аммо Роналдо беҳтарин буд. ва бале, дар ин видео мо наметавонистем рақиби асосии Роналдоро дар майдон намонем. Бале, Лионел Мессиро. одамон ба хиёлам гумон мекунанд, ки рақобати мо аз доираи футбол низ давом мекунад, аммо ин тавр нест. Мо ҳарду мехоҳем ба дастаҳоямон ёрӣ расонем ва ягонтаи мо мағлуб шуданро дӯст намедорем. Ин чизе аст, ки мо қабул карда наметавонем. Ана барои чӣ дар байни мо рақобат ин қадар зиёд аст. Мутаассифона Роналдо Ла Лигаро тарк кард, барои он ки ӯ чемпионати Испанияро беҳтар мекард. Бале, баъзан вақт ба ман мушкил буд нигоҳ кардан чӣ хел ӯ ғолиби трофеҳо мешавад. Пас аз рафтани ӯ Реал чиро гум кард? Як қиёмат голҳоро. Бале, Роналдо на танҳо гол мезад, ӯ ҳамлагари даранда аст, ки барои гол ба ӯ имконияти минималӣ басанда мебошад. Дар ҷаҳон футболбозони хуб бисёранд. Ман худро бо Криштиано муқоиса намкунам. Ман ӯро танҳо дар як сатҳ бо худ мемонам. ин хел ҳурмат аз тарафи Месси ба лайки шумо арзанда мебошад. Шумо чӣ дӯстон, бо Криштиано Роналдо чӣ хел муносибат доред ва киро беҳтар меҳисобед, Криш ё ин ки Месси? Ва мебинем мухлисони ки дар канали мо зиёданд. Дӯстон, ҳамчунин флешмоби худро аз ёд набарорен. Як лайк ва як комментария ва ҳамчунин дар контенти беҳтарини футбол обуна шавед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.